кадом ҳунара халқи мо бояд ёд гирад. хизматрасония, то сервиса зиёд кардан дар кор, маҳсулота пешниҳод кардана ёд гирифтан дар кор. мумкин ки шумо маҳсулоти хуб доред, не ки вай бозораша сохтана ёд гирифтан, вай клиент ба пешниҳод кардана ёд гирифтан дар кор. ин беҳад зарур. мумкин шумо ҳунарманди хуб ҳастед, ҳунаратон хеле, не ки ҳамон ҳунара пул кардана ёд гирифтан дар кор. халқа мо ба ин чиза ёд додан дар кор. ин беҳад зарур. бояд ки халқи мо фаҳмад ки фиребу найранг хати бояд пул кор накунад. наоборот, хизматрасонии хуб, меҳмоннавозии хуб мо ба меҳмоннавозӣ мекунад, не ки ҳунари ҳамон меҳмоннавоза пул кардана ёд гирифтан дар кор. ҳамон чиза ёд гирифтан, халқи мо бояд ёд гирад. ман гум мекунам ки худи халқи мо ки берун буромада надаромада истодааст, барои ҳамон ёд нагирифта истодай. халқи оддӣ ҳозирам гумон мекунад ки а меҳмонам пул мегирифтӣ, вай турист аст, вай бояд пули шумо тиад. вай меҳмон вақте ки шумо ҳамсинфтона даъват мекунед, вай меҳмон. вай вақте ки хешатона тӯй ба даъват мекунед, вай меҳмон. ҳамина фарқияташа фаҳмидан дар кор. агар ки халқи оддӣ мо салакак уровень зиндагиш камакак баландтар шад ки беруни дарун рафта омадан гирад, равад биёд, дига давлатҳо ба бисёртар рафта биёд, камтар 10% халқ ақаллиён 20% рафта биёд, тез ёд мегирад.